мансур сабуров 8 сола 18 кило вазн ва 18 медал дорад. ӯ ин ҳамаро барои ҷои якум дар сабқатҳои зӯруозмоии универсалӣ дар муҳорибаи тан ба тан дар дохилу хориҷи кишвар соҳиб шудааст. ҳоло ин дастовардҳояш як гӯшаи литсеи инноватсионии шаҳри Душанберо зеб медиҳад, зеро ӯ муҳассили ин даргоҳ аст. ин навраси дар зоҳир хурдуҷуса мегӯяд хеле кам иттифоқ уфтодааст ки бидуни дастовард аз майдони набард берун шавад. мансур ба гирифтани медали тилло то ҳадде одат карда, ҳатто назди худ шарт гузоштааст ки агар дар сабқате барояш нишони ҷои дуввум лоиқ дониста шуд, аз баҳри он хоҳад гузашт. ман аз 4 солагӣ машқ мекунам. ман мусобиқа мерафтам, ҷои аввалро мегирифтам. вақте ки 4 сола будам, якум бор ҷои аввал гирифтам. дар телевизор дидам бачаҳо чемпион шудам. ман мехостам ки машқ кунам, чемпион шавам. ин варзишгари навраси дар зоҳир оромтабиат замони вориди майдони набард шудан комилан тағйир меёбад ва бидуни пасгаштан ба рақиби худ ҳамла мекунад. зеро ҳадафам дастболо шудан аз ҳарифи худ аст. устодонаш ҳам мегӯянд ҷасорати ноҳифта дар ботинашро ғолибиятҳои пай дар пай бедор кардааст. маҳз ҳамин ҳаракатҳои ба қавли устодон худодод ӯро аз толори варзиши тамрин то ба майдонҳои мусобиқаҳои ҷаҳонӣ бурд. мансур сабуров яке аз аввалин наврасонест ки дар синни 8 солагӣ чемпиони ҷаҳон дар варзиши муҳорибаи универсалӣ миёни кӯдакони аз 7 то 9 сола гардид. ӯ ин унвонро тобистони соли 2015 дар шаҳри калугаи русия, маҳалли баргузории мусобиқаи муҳорибаи универсалӣ миёни наврасони 40 кишвари ҷаҳон ба даст овард. дар ин мусобиқа мансур сабуров 4 ҳарифи худро бо ҳисоби 6-0 шикаст дод ва бо гирифтани ҷои аввал чемпиони ҷаҳон шуд. ӯро дар ин ва дигар мусобиқаҳо Фирдавс Шарипов, устоди риштаи муҳорибаи универсалӣ ҳамроҳӣ кардааст. устоде ки ба гуфтаи Мансур 4 сол ба ин су ӯро тамрин медиҳад. хурсандона Мансурҷон дар ин мусобиқаи бонуфуз ба ҳамаи рақибони худ ғолиб омада насиби ҷои якум, яъне чемпиони ҷаҳонро ба даст овард. имсол дар чемпионати ҷаҳон оид ба зӯрозмоии универсалӣ ҳар сол 14, 15 ва 16, 17 солҳо баромад мекарданд варзишгарони мо. имсол аз синни соли 7-8 сола ва 9-10 соларо дохил карданд. ва варзишгари мо Сабуров Мансурҷон дар ин мусобиқа дар чемпионати ҷаҳон рафта баромад карда якум бор дар ҳамин синни сол намояндаи Тоҷикистон дар ҳамин чемпионати бонуфузи ҷаҳон соҳиби ҷои якум шуд. мансур ҳоло дар синфи дуввуми литсеи инноватсионии шаҳри Душанбе таҳсил мекунад. омӯзгорон мегӯянд ӯ танҳо бо тамрини варзиш машғул нест ва дар мактаб низ бо баҳои аъло мехонад. мансурҷон дар синфи дуюм таҳсил мекунад, лекин ба варзиш шавқ доштану ба варзиш машғул шуданаш аллакай аз синни хурди мактабӣ оғоз гардида буд ва вақте ки вайро ба синфи якум мо қабул кардем, аллакай вай соҳиби медал буд ва фикр мекунам дар ин синну сол ба чунин дастоварду ба чунин муваффақият ноил гардан ин худ як ифтихори бузурге аст. ва фикр мекунам ки ҳамин шавқу ҳавасу истеъдоди ҳамин Мансурҷон буд ки дар ин синни сол ба чунин муваффақият вай ноил гардид. аслан дар хонаводаи онҳо ҳатто дар миёни хешовандонаш нафаре варзишгари ҳирфаӣ нест. Назира Сабурова, модари Мансур, мегӯяд танҳо шавқу завқи писараш онҳоро бетараф нагузошт ва ҳанӯз аз синни 4 солагӣ ӯро ба яке аз толорҳои варзишии Душанбе бурданд, то ӯ нерӯяшро дар роҳи нигоҳдошти солимии худ сарф кунад. Мансурҷон аз синни 4 солагӣ дар мактаби вақте ки зали тоҷик стандарта кушоданд, аз Мансурҷон 4 сола буд. мо Мансурҷон ҳанӯз синни 4 солагӣ ба машқ додем. дар хонаводаи мо варзишгар нестанд, варзиша дӯст медоранд ҳамашон. падари Мансурҷон варзиша нав дидид, мехост ки Мансурҷон варзишгар шаваду чемпионатҳои ҷаҳон ба иштирок кунад. хонум Сабурова ҳоло дар танҳоӣ ду фарзанди худ, Мансур ва Таҳминаро бузург мекунад ва талош дорад орзуи падари хонаводаро ки мехост дасти болои писарашро дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ бубинад, амалӣ кунад. зеро Мирали Хоҷаев, падари Мансур, ҳамагӣ 20 рӯз қабл аз сафари писараш ба мусобиқае ки Мансур дар он чемпиони ҷаҳон шуд, аз беморӣ ногаҳонӣ фавт дид. ин навраси тоҷик орзу дорад теъдоди медалу дипломҳояшро бештар кунад
و در مسابقه های کسبی هم چمپیون جهان شود.